جان من قربانیت خندیدن و نازیدنم، لبلب بنهادن و از شور دل لرزیدنم. جان من قربانیت خندیدن و نازیدنم، لبلب بنهادن و از شور دل لرزیدنم. салом мухлисони барномаи чахчахшоу, дер боз моро интизор будед. инак дида ба дидор расид. меҳмони барномаи мо ҳастанд сарояндаи маҳбуб ба хушовози саҳнаи тоҷик Ширинмоҳ Нихолова. шуморо ба студияи Сомонаи оила хушомадед мегӯем. Ташаккур. мегӯянд ки падеҳаи ишқи роҳафзо аз сарнавишти ишқи Ширинмоҳ Нихолова ва Кароматуллоҳи Қурбон қисса мекунад. ин то ки ҷо ҳақиқат дошта метавонад. хай чӣ хел гӯям, мисол як камин чиликатро мебурӣ, мегӯянд ки дасташро буридан. одамизод ҳамин хел аст, аз паша филм месозанд, лекин ман бисёр хурсандам ва ки ман бо ҳамон инсон суруд хондам, ҳамкорӣ кардам. бисёриҳо орзу доштанд, лекин ман бо он кас хондам. хабари марги Кароматуллоҳи Қурбонро чӣ гуна қабул кардед? сахт буд. намедонам чӣ хел ба шумо гӯям, бисёр сахт буд. тамоми ансамбл, тамоми коллективи мо бояд баромад мекардем ва ба мо дурӯғ гуфтанд ки мо консертро гузаронем, ки онҳоро забт карданд ва пули калон металабанд ва оли тамоми шаҳр ҳамон пулро ҷамъ карда истодааст ва онҳоро халос мекунад. мо умеди ҳаминро доштем ки ҳамаш хуб мегузарад ва консертро гузарондем. аллакай ҳамон вақт ва ё кушта шудам. шумо дар ҷанозаи Кароматуллоҳи Қурбон иштирок доштед? албатта мо ҳамон рӯз бо ҳамроҳии шавҳарам ва омадем райони Ленин. рӯзи ҷанозааш будам, дар омадем. модараш, ҳамсараш нишаста буд, дар омадем. бисёр даҳшатнок буд. ҳеҷ бовариам намеомад. ман намедонам чӣ хел ба шумо нақл кунам. ин бисёр сахт буд. чӣ хел гирья намекунем? нолиш мекардам, ҳама нолиш мекардам. одам зиёд буд. барои тамошобинони мо каме бо садои зинда аз суруди ишқи роҳафзо месароидед. ишқи рӯҳафзо пайдо нопайдо, мо ҳам гирифторем дар қайди ин савдо. درد جاسوزم در سینه محفوظم، تنها منم آگم از سوز هر روزم، تنها منم آگم از سوز هر روزم. аввалин суруди хондагиатон гуфтед ки дар хона суруд мехондам. дар ҳар як хонадон радиои пансума буданд ва дар он ҷо сурудҳо замзама мекарданд ва бисёр сурудҳои тоҷикиро нағз медидам. яке аз онҳо ай дило осуда бош, дилдода меҳмон омадааст. ба ҳамин суруд ошиқ будам. аз ки дар шаҳри Ташкент яъне як суруди ӯзбекӣ нав сароидед. яъне шумо пештар сурудҳои ҳиндӣ месароидед, лекин акнун дар шаҳри Тошкент нест Ширинҷон. инро дар ин ҷо вақте ки Юлдуз омад ба ман як хоҳархонам ин суруд маъқул шуд ба вай, кас дуэт хондан дар Тошкент, мисли ишқи Тоиру Зуҳро, Фарҳоду Ширин. дар ҳамин суруд амхел суханҳое ки онҳоро дигаргун карда намешуд. баъд гуфтам бо кӣ хонам? занг задам ба Бахтиёр Иброҳимов. гуфтам Бахтиёр, як суруди ӯзбекӣ ба ман нишон доданд ва таклиф карданд. ман онро ба шумо роӣ мекунам, шумо гӯш кунед, хонда метавонед бо ман. вай кас гӯш кардан, гуфтанд мехонам апа. баъд ин сурудро ду каса хондем. баъд Бахтиёр гуфтанд ки бед дар ман консерт дорам ҳафтаи оянда, ин сурудро дар он ҷо иҷро кунем.
ва мо дар якумин бор ҳамин сурудро дар ҳамон консерти бахтиёр сароидем. лекин пеш аз ин ман дар Тошкент чанд сол пеш, 10 сол пеш дар Тошкент консерт доштам. 10-15 сол. дар он ҷо як суруди узбекиро хондам, хоразмиро. замони шумо ҳамчун раққосаи машҳур дар рӯи саҳна будед. имрӯз нияти кушодани мактаби рақсро надоред? ман ният дорам мактаби рақсро не, як ман мехоҳам бо кӯдакакон кор кунам, лекин инқадар зиёд кӯдак не, як то 20 нафар. ният доред баҳри мухлисони худ консерт дода бошед? бисёр ният дорам ки барои таърих монад ва бисёр мухлисонам мепурсанд ки барои чӣ шумо консерт намедиҳед, барои чӣ консерт намедиҳед. Як мушкилии худро дорад. хай насиб, дар насибам бошад як консертро ташкил мекунем. رفتیم از این با هجری تو حسین داغی تمنا چون لاله بر دل چون لاله بر دل. тамошобинони азиз, ёдовар мешавем ки Нуриддин Давронов, футболбози дастаи истиқлолии Тоҷикистон, писари аними хонуми зебо мебошанд. аз оне ки чунин писари муваффақ доред, фахр мекардагистед? зиёд фахр мекунам. ман ташаккур ба худо ва мумкин мо ҳам бо падараш дар зиндагиашон дар тарбияшон ягон саҳм гузоштаем. дар Индонезия як сол буданд, омаданд, боз дар дастаи Истиқлол бозӣ карданд. ина ҳозир дар Арабистон, дар шаҳри Омон. айни ҳол дар Арабистон зиндагӣ мекунам? Не, зиндагӣ не, як 10 рӯз шуд ҳамон ҷо ҳастам. дар тими футболи Омон бозиашро нав сар кард. айни ҳол соҳиби чанд набира ҳастед? биҷавон. соҳиби 4 набираи бамаза ҳастам. аксари футболбозон миллионер ҳастанд. писари шумо ҳам миллионер ҳастанд? миллионер нестам, хай бепула ҳам нестем. шукри худо ҳама мерасад. ширинмоҳ дар зиндагӣ чӣ гуна хушдомад аст? ин саволро ба келин додан дар кор. Якум намедонам, ба хаёлам хушдомани бад нестам. сахтгир ҳам нестам. хай якум хушдоман мисли модар, як ранге ки ба фарзанди худат ки як насиҳат медиҳӣ. ба келин ҳам вай фарзанди ман аст. бо модараш дугона будам ва ҳамон корчалонии модарашро, пухтупази модарашро ки дидам, мехостам ки духтараш келини ман шавад. фарзандонамон аз хурдӣ бо ҳам ёру дӯстӣ мекарданд, кӯдак буданд. ва кӣ медонист ки ҳозир мо қудом мешавем ва фарзандони мо зану шавҳар мешаванд. ман аз келинам розӣ ҳастам, барои ин ки духтари хуб аст, духтари корчалон аст. меҳмон меояд, аз ҳеҷ чиз як чиз месозад. хешу таборонам дӯсташ медорам. таманниёти шумо бари мухлисонатон? хоҳони онам ки ҳар як мухлиси ман, ҳар як тоҷикистонии ман хонаобод бошад ва фақат дар лабонашон ханда бошад.